ассалому алейкум бинандагони гиромӣ ва садои шумо шарҳи муҳимтарин хабаргузориши ҳафта дар барномаи иттилоотии 7 рӯзи кишвар манзаратон мегардад. Дар студияи Шамсиддин Наврӯзов ва тарҷумони имо ишора Барно Ҳусейнбоева. Нахуст бо сархати хабарҳо шинос шавед. форуми соҳибкории ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистону Ӯзбекистон дар шаҳри Хуҷанд баргузор шуд. баъди 4 рӯзи Кофтуков ҷасади ҷавони 21 соларо аз дарёи Сир берун оварданд. пайванди наслҳо собиқадорон аз таҷрибаи худ ба ҷавонон нақл карданд. барои кӯдакони қувваи босираашон суст 255 адад китобҳои дарсӣ тақдим карда шуд. тарғиби паррандаҳои нодир дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров. дастаи футболи Истарафшанро ширкати Формула 55 сарпарастӣ мекунад. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи пурраи ин хабарҳо. имрӯз шанбе 7 майи соли 2022 мелодист. ҳафтаи равон як гурӯҳ роҳбарони масъулини ширкатҳои сайёҳии ҷумҳурии Ӯзбекистон ба вилояти Суғд омаданд. дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки сохторҳои сайёҳии ду давлат Тоҷикистону Ӯзбекистон форуми соҳибкории ширкатҳои сайёҳӣ баргузор гардид. аз рафти форуми мазкур гузориши ҳамкоронамон омода гардидааст, ки айни ҳол манзури шумо мегардад. Азизбек Раҳимов директори яке аз ширкатҳои сайёҳии ҷумҳурии Ӯзбекистон мебошад. вай бори аввал ба вилояти Суғд омад. баъди боздид аз якчанд мавзеъҳои сайёҳии шаҳри Хуҷанд ба хулосае омад, ки ҳамкориашро бо ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон барохмонад. муносибатҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон хуб аст. аз ин рӯ мо бемушкилӣ ба вилояти Суғд ворид шуда оид ба масъалаҳои рушди сайёҳӣ ва ҳамкориҳои дуҷониба фикру мулоҳизаҳои худро иброз медорем. мо намояндагони кишвари Тоҷикистонро низ ба Ӯзбекистон даъват мекунем, зеро ин муносибатҳои хубу дӯстона ва ҳамкориҳо босам давомдор мегардад. дар шаҳри Хуҷанд форуми сайёҳиву тиҷоратии Тоҷикистону Ӯзбекистон баргузор гардид. дар он роҳбарони сохторҳои сайёҳии ин ду кишвар ва масъулини ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистону Ӯзбекистон иштирок доштанд. муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яъқубӣ гуфт, ки оғози ҳамкориҳои ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистону Ӯзбекистон ҳанӯз соли 2019 шурӯъ гардида буд, аммо пандемияи COVID-19 ба он монеъ шуд. что Таджикистан – это уникальный уголок планеты, большим туристическим потенциалом, поскольку обладает древним историческим наследием, самобытной культурой, выгодным географическим расположением, многообразием природных парков, уникальным климатом и неповторимой красотой горных пейзажей. дар рафти ҳамоиш муовини якуми раиси кумитаи рушди сайёҳӣ қайд кард, ки дар Тоҷикистон барои ҷалби бештари сайёҳон тамоми шароиту имконият фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла оғоз гардидани сафари бераводид миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон занҷири самаранокеро ба вуҷуд овардааст, ки на танҳо ба рушди бахши сайёҳӣ байни ду кишвар, инчунин ҳамкориҳои минтақаҳои сайёҳӣ мусоидат менамояд. Введение электронного визового и безвизового режима с 12 странами мира, введение упрощенного визового режима с 126 странами, а также отмена внутренней регистрации туристов позволит туристам и другим иностранным гражданам подавать заявление онлайн на сайте www.visa.tg без обращения к консульству Таджикистана до границы для получения электронной визы и въезда в нашу страну. Также с 1 января 2022 года введен односторонний безвизовый режим для 52 стран, что будет способствовать привлечению большего количества туристов в Таджикистан. Согласно международным оценкам, электронная визовая система Таджикистана входит в пятерку лучших визовых систем и занимает 4-е место. طبق تحلیل متخصصان ضمن تشریف به تاجیکستان سیاحان ازبکستان به نمودهای سیاحی تبابتی سالمگردانی اکولوژی و سیاحی زیارتی بیشتر میل و رغبت دارند. در رفت همایش برای اشتراکداران عاید به منطقه‌های سیاحی این دو کشور معلومات داده شد. باید قید نمود که هدف برگزاری چاره‌بینی مذکور برای ماندن همکاری‌ها در ساحه سیاحی و رشد این ساحه محسوب می‌یابد. در امروز بیزنس فوروم سیاحی زیادتر از 25
25 нафар роҳбарону намояндагони кишварҳои сайёҳӣ иштирок доранд. аз ҷануби Тоҷикистон бошад беш аз 40 нафар мутахассисони соҳаи сайёҳӣ аз рӯи нақша иштирок мекунанд. пас аз форум ин гурӯҳ бо ҳам созишномаҳои ҳамкориро ба имзо мерасонанд. дар чорабинӣ қайд кардид ки пандемияи COVID-19 дар баробари дигар соҳаҳо ба соҳаи сайёҳӣ низ таъсири ҷиддӣ расонид. новобаста ба ин имрӯз ширкатҳои сайёҳӣ фаъолияти худро дигар бора пурзӯр намуда барои қабул ва гусели сайёҳон омоданд. санаи 28 апрели соли равон ҷавони 21 сола худро аз пули ҷашнӣ ба дарои сир сарозир кард. дар натиҷа ҷавон ғарқ мешавад. барои кофтукови ҷасад наҷотдиҳандагони дастаи зудамалии раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Соғ ва бахши он дар шаҳри Хуҷанд ҷалб гарида буданд. кофтукови ҷасад 4 рӯз идома кард. бинобар маълумоти масъулин аз оғози соли равон ин аллакай дуюмин ҳодисаест ки ҷавонон бо мақсади номаълум худро аз боли пул ба дарё мепартоянд. ҷустуҷӯи ҷавони 21 сола дар дарёи Сир 4 рӯз идома кард. санаи 2 майи соли равон бошад тахминан соати 10:30 ҷасадро аз масофаи наздик 10 километр дур аз назди пули дӯстии ноҳи Бобоҷон Ғафуров берун оварданд. ёдовар мешавем ки санаи 28 апрел соати 10:05 аз пули ҷашнии шаҳри Хуҷанд 2 нафар писар ва духтари ҷавон худро ба об сарозер карданд. наҷотдиҳандагон фавран ба ҷои ҳодиса расиданд. духтар худ мустақилона аз об берун омад, вале ҷавон ғарқ шуд. ба навбатдорони ситод телефон вақте ки карданд, мо ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда барои кофтукови ҳамин ҷасад саркардагӣ будем. давоми 3 рӯз ҳамин кофтуков бо наҷотдиҳандагони раёсати шаҳрӣ ва вилоятӣ давом дод. 4-умин рӯз санаи 2 ҷасадро аз кӯприки дӯстӣ дар ҳудуди ноҳии Бобоҷон Ғафуров сартоқае ки воқеъ аст, аз ҳамон ҷо аз мобайни дарё ҷасадро ёфта супоридем. ҷавони ғарқшуда сокини 21-солаи ноҳияи айнии вилояти Соғд мебошад. барои дарёфти ҷасад дастаи зудамали наҷотдиҳандагони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи вилояти Соғд ва бахши он дар шаҳри Хуҷанд сафарбар гардиданд. дар қатори 7 нафар наҷотдиҳандагон Ҳотам Раҷабов низ қарор дошт. ӯ ки дар ин соҳа собиқаи 18-солинаи корӣ дорад, мегӯяд ки дар рафти корҳои наҷотдиҳӣ аз ҳама мушкилоти вазнун ин дидани ғаму андӯҳи пайвандони ғарқшуда мебошад. ин мавзеъ бисёр ҷараёни об тез буда чуқуриш дар таги ҳамин кӯпрук 8 то 10 метр мебошад. ҳамон рӯз давоми ҳамин 3 рӯз вақте ки мо кофтуков кардем, шамол бениҳоят сахт буд. аз сабаби ҳамин мушкилот буд, эҳсосот зиёд буд, беҳад ҳолати вазнин барои падару модари мисол ҳамин ғарқ шудагиҳо. бинобар маълумоти масъулини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд сабаби ҳодисаи мазкурро мақомоти дахлдор тафтиш карда истоданд. онҳо ба шаҳрвандон муроҷиат намуда таъкид карданд ки ба чунин амалҳо даст назананд ва атрофиёни хешро гирифтори андӯҳ насозанд. аз ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки бо сабабҳои номаълум худ ба чунин роҳҳо даст назананд, ҳаёти худро зери хатар нагузоранд ва пайвандони худро якум ба ғаму андӯҳ гирифтор накунанд. аз оғози соли 2022 ин дуюмин ҳодисаест ки ҷавонон худро аз болои пул ба дарё мепартоянд. дар ҳодисаи аввалин хушбахтона нафари ғарқ шуда сари вақт наҷот дода шуд. пайванди наслҳо таҳти чунин унвон дар бинои кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Гулистон ҳамоиш баргузор шуд. он ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон 25-солагии ваҳдати миллӣ ва дигар санаҳои таърихӣ бахшида шуд. дар чорабинии мазкур собиқдарони касбу кори гуногун иштирок намуда баҳри ҷавонон аз таҷрибаи рӯзгори худ қисса карданд. дар бинои кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Гулистон бо иштироки раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Соғд Зуфар Исмоилзода, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода, собиқдарони ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ва ҷавонон ҳамоиш баргузор карда шуд.
ҳамоиши мазкур пайванди наслҳо ном гирифта буд. Он ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон 25-солагии ваҳдати миллӣ, 30-солагии иҷлосаи 16-ми шӯраи олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бахшида шуд. дар ҳамоиш собиқадорони ҳизби халқи демократии Тоҷикистон иштирок намуда аз таҷрибаву кори худ барои ҷавонон қисса намуданд. раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суд Зуфар Исмоилзода дар оғози ҳамоиш баромад намуда аз саҳми ҷавонони замони соҳибистиқлолии кишвар ёдоварӣ карда зикр дошт ки имрӯз ҷавонон бо нерӯ ва идеяҳои тозаи худ дар самтҳои гуногуни хоҷагии халқ саҳми худро гузошта истоданд ки ин сол аз сол бештар ба мушоҳида мерасад. Hayvani naslho dar hamин хелусҳо як ҳикмат аст, зеро hayvani наслҳо бо ташаббуси шӯрои собиқадорони назди кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ба як маҳфили боимонкунанда мубаддал гашт ва иддоӣ буд аллакай дар 4 шаҳру намои Истамин аш Истарафшан Гӯстон баргузор шуда барои табиии наслнаваз, барои балон бардоштани мақому манзарати ҷавонон, зан, собиқадорон дар ҷомеа боз ҳам як нақши муассир гузошта истодааст. ва мо имрӯз ки дар ин оғоз ҷамъ омадем, раисони шӯрои собиқадорони ҳизби шаҳру намояҳо, собиқадорони ки ҳамроҳи мо ҳастанд, ҳамсафони ки ҳамроҳи мо ҳастанд, собиқадорони ки ҳамеша ҳамроҳи мо буданд, мо ба ин оғоз даъват карда гастем, то ки маслиҳатҳои муфиди худро бо дигар ба ҷавонон диҳанд. ҷавонони мо барои гумроҳ шудан дар ин роҳи хеле пештоби зиндагӣ барои ояндаи халқи кишвар як шахси арзанда шуда бояд астанд. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода низ ба сухан баромада гузарондани чунин маҳфилро бо иштироки собиқадорону ҷавонон муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ намуд, зеро маҳз ҳамин гуна вуқӯриву мулоқотҳо метавонад дар замири ҷавонон ҳисси ватандӯстиву ватанпарвариро бедор намояд. ҳамзамон гуфта шуд ки баргузории чунин маҳфилҳо ба тафаккури ҷавонон таъсири мусбат расонда, онҳоро ба дӯст доштани ватан ва арзишҳои олии он, ҳимояи марзубуми аҷдодӣ ва дар ҷамъият пайдо намудани мақому мартаба раҳнамон месозад, зеро омӯхтани таҷрибаи ҳаёти калонсолон барои насли ояндасоз мактаби хештаншиносӣ ба шумор меравад. имрӯз боварӣ ба ҷавонон бениҳоят зиёд, барои он ки имрӯза ҷавонон яъне ки иқдоми недорандиди яъне ки васеъ доранд. Бинобар ҳамин ба ҳар як корҳои ки имрӯз яъне давлатдорӣ аз давлатдорӣ сар карда то зинаҳои поёнӣ вазифаҳо ба яъне ки ҷавонон бовар карда шудааст ки ин дар ягон ки мамлакатҳои тараффӣ кардаам ин қадар таваҷҷӯҳ ба ҷавонон нест. дигар оне ки таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат ба ҷавонон аст. ин соли панҷум аст ки ба тариқи маркази миллии тестӣ дохил шудани ҷавонон ба донишгоҳҳои олӣ. имрӯз шумо ҷавонони хушҳолӣ, шумо ҷавонони хушбахт ҳастед ки тибқи дархосту хоҳиши худатон гӯем ки дар донишгоҳҳо яъне дохил мешавед. дар замони шӯравиам иттилои шӯравиам шумо наметавонистед ки бевосита ва мутобиқи қобилиятатон дигар бояд дар донишгоҳҳо дохил шуда бошед. ин ва ин ки шароите ки фароҳам оварданд ҳамаш барои шумо ҷавонон. ҳадафи асосии ҳамоиши мазкур ин омӯхтани кору пайкори собиқадорон ва дар заминаи он тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи ватанпарварию хештаншиносӣ, эҳтироми ватан, эҳтироми волидону бузургдошти ниёгон ба ҳисоб меравад. дар идома собиқадори ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Кароматулло Одилов баромад намуда ҷавононро ба созандагию бунёдкорӣ ва ҳифзу ҳимоя намудани марзу буми кишвар даъват намуда аз таҷрибаҳои кории худ дар вазифаҳои гуногун ба ҳозирин қисса намуд. رسالتی تاریخی در حقیقت داریم که بعد از اون سالهای طولانی در مقام‌های گوناگون دولتی و حزبی فعالیت می‌کنیم. عرصه 30 سالگی در کانونساز شدیم ما وظیفه داریم که اون چیزی که قوم رفتیم از حیات، اون چیزی که از دیگران، از دیگر بزرگان ملت ما، بزرگان دوره شوروی آموخته باشیم، ما با جوانان اگر این چیز رو گذاشته نمی‌کنیم ما یک گناهی از این ساده ترتیب میشیم. برای من امروز این محفلی که گذرانده شده ایستاده است تشبسی شورای سابقه‌داران کمیته خلق دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوخت
این بسیار خونگیک است زیرا نامش هم پیوند نسل‌های البته با همین نسل جوان ملاقات کردن سابقه‌داران را در نظر دارد. من همچون یک فردی که همون بیت برای ملت اگر خدمت کرده باشم می‌دونست همین خیلی بسیار جاها به یک معرفی کرده باشم مثل شما باید جواب بدیم. وقتی که وظیفه‌های دولتی باور کرده گذاشتن همین صدقیانه همینجا خدمت کرده و نتیجه شدیم که من بیشتر از 44 سال اگر خدمتی گوناگونی دولتی باشم زیاده از 38 سال مقامات اجرایی کننده ارگان‌های حکومتی دولتی و بحث معاون رئیس ولایت، معاون رئیس شهر، معاون اول رئیس شهر، بحث سردار عمومی مالی ولایت، سردار عمومی مالی شهر و ناحیه‌های ولایت 24 سال بودم. من با باور کردم رهبری مالی یک شهر بزرگ همین دوام می‌برد. خدا نصیب کرد 30 سال دیگه من علاقه به عنوان اعلاشی مالی اتحاد شوروی دادم. 35 سال دیگه من به اردن دوستی خفای استر دادم. چین دادم کارمند شایسته تاجیکستان دادم. خدمت من دولت و حکومت خرد. یکی یکبار که من حافظ میدان اردن رفتگی میگم. аъзоёни ташкилоти ҷамъияти ҷавонон созандагони ватан низ баромад намуданд. мавзуна раҷабова дар ин ҳамоиш оид ба мафҳуми ватан модар, дӯст доштани ватан ва дигар масъалаҳо баромад намуд. ватан дар баробари модар муқаддасгарӣ боло ва бебаҳо буда агар сарнавишти инсон нақши муҳими мадаро дорад. вақте ки мо дар бораи ватан ва ватандӯстӣ сухан мегӯем пеш аз ҳама муҳофизати ватан пеши назар меояд. اساتذار صحبت ملی پیشوای میوه محترم امام علی رحمان و مورد خط نمودند. برای نسل نوروز یکی از مهمترین مطلب آفتاب حیات خدمت در سطح خوبه‌های مسلح میباشد. محض در همین جا جهانگستران شجاعت و دلیل مردانگی آموخته مقدس‌ترین ارزش حیات و دوست داشتن و صادقانه محافظت کردن خاک پاک وطن عزیز را یاد میگیرند. ما باید از مکتب نسل‌های کلانسار سبق وطنداری و بنیادکاری‌ها آموزیم. دوستی و رفاقت، همکاری و صبر و تحمل، زیرکی سیاسی و حسن تدریج و وطندوستی و وطنپرستی افتخار ملی، دانش‌آموزی و خودآگاهی و اقتصادهای مهمترین جوانان ما باشد. дар фарҷом ба 40 нафар ҷавонони фаъол ки нав ба сафи ташкилоти ҷамъияти ҷавонон созандагони ватан пайвастанд шаҳодатнома супурда шуда, ҳамзамон ба 20 нафар ҷавонон ки нав ба сафи ҳизб дохил шуданд шаҳодатномаи ҳизбӣ ва ба 8 нафар пешсафон сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. баъди ба итмом расидани ҳамоиши пайванди наслҳо меҳмонон аз боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Теймур Малик ва майдони муҷассамаи шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ дида намуданд. меҳмононро ҷавонон дар назди майдони шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ бо қироати шеър истиқбол намуданд. ҳайати меҳмонон ва иштирокчиёни чорабинӣ бо мақсади арҷгузорӣ ба шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ дар пояи муҷассамаи аскари номаълум гулчанбар гузоштанд. барои таълимгирандагони комплекс кӯдакистони махсус барои кӯдакони қувваи босирашон суст ва нобинои шаҳри хуҷанд 255 адад китобҳои дарсӣ тақдим гардид. ин китобҳои бо ҳуруфоти кирилли ҳаҷмашон калон ва брайли чоп гардидааст. масъулин тасмим доранд ки рӯзҳои наздик асарҳои бадеиро дар шакли овозӣ сабт намуда пешниҳоди хонандагон намоянд. ин китобҳои таълимии махсус мебошад ки барои кӯдакони қувваи босирашон суст ва нобино муқаррар гардидааст. китобҳо барои хонандагони синфҳои 1-2 буда бо ҳуруфоти кириллии ҳаҷмашон калон ва хатти брайл чоп шудааст. он ба миқдори 255 адад барои хонандагони комплекс кӯдакистони махсус барои қувваи босирашон суст ва нобинои шаҳри хуҷанд аз ҷониби иттиҳоди маъюбон меҳрбахш тақдим гардид. ما کوشش کردیم که شما را امروز با ادبیات و دستورهای ضروری از قبیل مثلا کتاب‌های درسی با حروفات برایلی و کتاب‌های حروفات کریلی حجمان کلان شما را اقلاً با صنف‌های 1 و 2 تامین کنیم. البته با حروفات برایلی تا حتی با صنف 2 با پورگی نیست، ولی ما ماه‌های سپتامبر و اکتبر کوشش میکنیم که شما را
با پورگی از صنف 1 تا 4 با کتاب‌های درسی چی با حروفات برایلی چی با حروفات کریلی حجماً کلان تامین کنیم. дар комплекс кӯдакистони махсус барои кӯдакони қувваи босирашон суст ва нобинои шаҳри хуҷанд айни замон 105 нафар наврасон таълиму тарбия мегиранд. 37 нафар омӯзгарон барои ин наврасон аз рӯи барномаи таълимии махсус дарс мегӯянд. иттилоъ дода шуд ки китобҳои навӣ тақдим гашта имкон медиҳад ки хонандагон бе мушкилӣ ҳарфҳои онро хонанду барномаи таълимиро аз худ намоянд. خیلی که معلوم است در کودکستان مکتبی ما 105 نفر کودکانی امکانشان سوست، یعنی بیناییشان سوست، خیره چشم، کج چشم و نابینا تعلیم و تربیت شبانه روزی میگیرند. البته خیلی که دیده استاده تربیت گرندگان ما که بسیاریشان بیناییشان خیلی سوست درجه پست می باشد، با حروفات برایلی کتاب‌های برایلی درس میخوانند که امروز یعنی کتابایی که مثلا با حاضر با پروگرام نو مخصوص از نشر برآورده شده است، امروز به ما از دوشنبه دسته شده استاده است. بسیار هم به ما خیلی امکاناتی کلان میدهد که خوانندگان ما باز هم با یک خرسندی کلان این تحفه را قبول نموده. باوری داریم که در آینده سطح و صفر دانش خوانندگان ما باز هم بلندتر میگردد. خواهی که دانا شوی، شخصی توانا شوی، گیر مرا من کتاب، حکمتی من به حساب، گیر زی دستت نبان، گشته و برگشته خان. дар маросими супоридани китобҳои дарсии хонандагон барномаи тарбиявиеро пешниҳоди иштирокдорон карданд. дар баробари роҳбарияти иттиҳоди маъюбон меҳрбахш инчунин намояндагони раёсати маориф ва шӯъбаи маорифи шаҳри хуҷанд низ иштирок карданд. иттилоъ дода шуд ки аз ҷониби иттиҳодии мазкур тасмим гирифта шудааст ки китобҳои батеӣ ба таври аудио сабт шуда рӯзҳои наздик дастрасӣ хонандагон мешавад. боз ҳамон ҳикояву романҳо, боз ҳамон ғазалиёту масалан гирем достонҳо сабт карда мешаванд ба таври гӯё, вале камакак ба таври муосиртар мо дар amkor.fm приложение мекушоем ва дар он ҷо мо ба ҳамаи хонандагон силкаи ҳамон чиза равон мекунем. шумо танҳо интернет ворид мешаведу ҳамон силкая яъне ки мечинед, шумо ҳамон сабти китобҳои гӯё метавонед ҳам бигиред ҳам гӯш кунед. яъне ки соддатар мекунем то ин ки шумо ҳам сабта кофта нагардед. яъне ки мо китобҳои гӯё тайёр мекунем, аллакай саршудагӣ ҳастанд, афсона бо садои занона аст, ҳикояҳо бо садои мардона аст. мо аз ҳисоби шахсони нобиноу сусбин истифода бурда истодем. барои мо мақсада мо ҳам бо фаъолияти меҳнатӣ таъмин кардани шахсони сусбину нобино, ҳам барои ғизои маънавӣ гирифтани кӯдакони нобино ва сусбин аст. бинобар ин кӯшиш кунед ки аз ин чизо истифода кунед. дар комплекс кӯдакистони махсус барои кӯдакони қувваи босирашон суст ва нобинои шаҳри хуҷанд кӯдакону наврасон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти суд ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. дар як ҳафта онҳо 5 рӯз дар муассиса истиқомат мекунанд. дар рӯзҳои истироҳатӣ бошад ба хонаҳояшон мераванд. дар мавзеи хуррамшаҳри донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик бобоҷон ғафров беш аз 12 намуд паррандаҳои хушхонро ба намоиш гузоштанд. дар ин ҷо бахшида ба рӯзи паррандагон чорабинӣ доир шуд. иттилоъ дода шуд ки ҳоло дар Тоҷикистон 150 000 намуд паррандаҳо ба қайд гирифта шуданд. намудҳои паррандаҳои гуногуни ороишиву хушхонро дар мавзеи хуррамшаҳри донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик бобоҷон ғафуров ба намоиш гузоштанд. дар ин ҷо чорабинии тарбиявӣ бо мақсади тарғиби намудҳои нодири паррандаҳо доир шуд. баробари намоиши паррандаҳо инчунин ҳар яке аз донишҷӯён нақши паррандаҳои нодирро иҷро намуда оид ба паррандаҳои нодир маълумот доданд. من پرنده دانه‌خوار و اعتبار می‌باشم. محیط زیست من تو هیزان‌ها، ساحلی در راه وحش و زرافشان می‌باشم. من پرنده سرنسل مقیمی تاجیکستان می‌باشم. من به کتاب سرخ تاجیکستان داخل شدم و از شمایان احترامان خواهش می‌نمایم که مرا حفظ نمایید.
дар чорабинии мазкур аз ҷониби донишҷӯён 12 намуди паррандаҳо ба намоиш гузошта шуд. дар баробари устодону донишҷӯёни донишгоҳ инчунин раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократияи тоҷикистон дар вилояти Суғд Зуфар Исмоилзода, ректори донишгоҳи мазкур Аюб Усмонзода низ иштирок намуда аз ин олами зебоӣ дидан карданд. баъди дидан намудан аз намудҳои гуногуни паррандагон масъулин суханронӣ намуда гуфтанд ки дар шароити навини ҷаҳонишавӣ нигоҳ доштани навъҳои гуногуни паррандагон дар қаламрави кишвар аз ҷумла вилояти Суғд ва бо ворид намудани навъҳои гуногуни онҳо дар дигар минтақаҳои олам яке аз масъалаҳои муҳим ва қобили мулоҳиза ба шумор меравад. با تشبس‌های سودمند اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم ایمان رحمان بعد حادثه‌های معلوم آخری سده 20 مامورگاه‌های قلمرو جمهوری از نو احیا گردیده برای از هر گونه عامل‌های خطرآور نگاه داشتن پرندگان تبدیل‌های عملی روی کار می‌آید. محض در زمان سالیسالی کتاب سرخ عالم نباتات و حیوانات جمهوری تاجیکستان بعد تکمیل تحریر بازنشر کرده است. زیرا وظیفه اساسی آن در اساس معیار کاتگوری‌های مقرر کرده اتحاد بین‌المللی حفظ طبیعت ارزیابی نمودن حالت حفظ نمود زیر نمودهای عالم نباتات و حیوانات میباشد که شمارهشان محدود گردیده یا به حد نیستی رسیده و آنها خطر محشری تهدید می‌کنند. иттилоъ дода шуд ки чорабинии мазкур ба рӯзи ҷаҳонии паррандагон бахшида шудааст, зеро ҳамасола моҳи апрел дар тамоми олам рӯзи паррандагонро таҷлил менамоянд. ин рӯз аз санаи 1 апрели соли 1906 сарчашма мегирад. дар он сол конвенсияи байналмилалӣ оид ба ҳифзи паррандагон қабул гардида буд. ҳоло дар тоҷикистон зиёда аз 150 000 намуди паррандаҳо ба қайд гирифта шуданд. дар ҳудуди тоҷикистон ниҳоят мавзеъҳои калидии орнитологӣ муайян шуданд ки дар онҳо шумораи зиёди паррандагон дар фаслҳои гуногун ҷамъ мешаванд. аз тарафи мутахассисони соҳаи паррандашиносӣ дар минтақаи тоҷикистони шимолӣ 150 000 паррандагон ба қайд гирифта шуданд. хусусан дар обанбори баҳри тоҷик дар қисмати шимолии тоҷикистон ва обанборҳое ки дар қисмати тоҷикистони ҷанубӣ ҷойгир шуданд онҳо зиёданд. ҳавзу кӯлҳои мамнӯнгоҳҳои бешаи палангон, поёноби дарёи вахшу кофарниҳон мавзеъҳои калидии паррандагон маҳсуб мешаванд. дар байни паррандагони тоҷикистон намудҳое ҳастанд ки дар ҳифзи онҳо аҳамияти ҷаҳонӣ дорад. як хусусияти хоси паррандагон аз он иборат аст ки онҳо сарҳади маъмуриро намепарастанд. дар байни паррандагони тоҷикистон беш аз 140 намуди паррандагоне ба қайд гирифта шуданд ки онҳо ба категорияҳои паррандаҳои кӯчанда ба ҳисоб мераванд. вале паррандагоне ҳастанд ки дар ҳудуди тоҷикистон давоми чанд рӯз ба қайд гирифта мешаванд ва ҳангоми кӯшиш давлати моро қисман ҳамчун истгоҳ истифода мебаранд, ҳамчун транзитӣ мебошанд. дар он ҷойҳо захираи энергии худро барқарор карда парвози худро баъд давом медиҳанд. дар идомаи чорабинӣ аз ҷониби донишҷӯён маҳфилҳои мубоҳисавӣ, викторинаҳо ва қироати шеърҳо ба роҳ монда шуд. таъкид гардид ки ҳадафи баргузории ин гуна чорабинӣ тарғиби паррандаҳои нодир ва ҳифзи олами паррандагон мебошад. ширкати формула 55 бо дастаи клуби футзали шаҳри Истарафшан шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонид. акнун ин ширкат дастаи футзали шаҳри Истарафшанро аз ҷиҳати молӣ дастгирӣ мекунад. намояндагони ҳарду ҷониб аз мақсаду маро ва интизориҳои худ дар соли 2022 ба хабарнигарон маълумот доданд. ширкати формула 55 бо клуби футзали шаҳри Истарафшан шартномаи ҳамкориро ба имзо расонид. имрӯз дар як нишасти хабарӣ намояндагони ҳарду ҷониб аз мақсаду маром ва ҳадафҳои олии худ хабар доданд. гуфта шуд ки дастаи футзали шаҳри Истарафшан ки соли 2015 ташкил карда шуд то имрӯз тавонист дар якчанд мусобиқаҳо иштирок намуда ба дастовардҳои назаррас ноил гардад. акнун ширкати формула 55 ин дастаро аз ҷиҳати молӣ дастгирӣ мекунад. роҳбарияти даста ва ҳайати бозингарон кӯшиш мекунанд то дар мусобиқаҳо ба дастовардҳои бузург ноил гарданд.
ширкати формула 55 ки самти фаъолияташ ба варзиш нигаронда шудааст имрӯз панҷумин шартномаи сарпарастиро ба имзо расонид. имрӯз мо бо дастаи футзали тоҷик истаравшан шартномаи сарпарастӣ ба имзо расонидем ба муҳлати 1 сол 1 сезон ва аз даста умедҳои калон ва боварӣ комил дорем ки даста дар соли 2022 ба қуллаои баланд мерасанд ва сазовори ҷойҳои намоён мешаванд. имрӯз ширкати мо панҷумин шартномаи сарпарастиро ба имзо расонид. се даста аз футзал ва ду даста аз футболи калон. аз футболи калон ин дастаи хуҷанд ва динамо. аз футзал бошад дастаи пойтахт, равшан клуб ва имрӯз шумо шоҳид будед ки мо ба имзо расонидем сарпарастии дастаи Старавшан. дар баробари дастгирӣ ва рушди футбол ва футзал ширкати формула 55 ҳамзамон дигар иқдомҳоро низ роҳандозӣ мекунад, аз ҷумла таъмири биноҳои варзишӣ, муҷаҳҳазкардонии толорҳо бо лавозимоти варзишӣ ва ҳамзамон дигар иқдомҳои созанда шиори ҳамешагии ин ширкат мебошад. ширкати мо боз се самти дигар бисёр фаъол пешравӣ мекунад. ин дастгирии варзишгарон ва варзиши тоҷик бо номи Тоҷикистон ба пеш. дуюмаш орзуи нек ин таъмир ва таҷҳизот гардонидани толорҳои варзишӣ ва намудҳои варзиш. сеюмаш ин сарпарастӣ дастаҳои футбол. бояд ёдовар шуд ки клуби футзали шаҳри Истаравшан соли 2015 ташкил гардад, соли 2017 дар лигаи касбии футзал иштирок намудааст. соли 2018 дар ҳамин лига ба гирифтани мақоми сеюм шарафёб гардида буд. ҳамзамон соли 2021 бошад ин даста дар чемпионати вилоятӣ оид ба футзал иштирок намуда, аз байни дастаҳои иштирокчӣ ба гирифтани мақоми якум шарафёб шуда буд. дастаи футзали шаҳри Истаравшан нақша дорад бо фароҳам омадани шароиту имконият ва нишондиҳандаҳои баланд сазовор гардад. мақсади асосии иштироки мо дар лигаи касбии футзал ин аввал иштирок карда ва ҷои якумро гирифтан аст. соли 2022 рушди футзал ҳар сол дар шаҳри Истаравшан турнир мегузарад оид ба футзал. ҷавонони лаёқатшон бисёр хуб бисёр аст ва мисол аз сабаби маблағгузорӣ мо иштирок карда натавонистем 2 соли охир ва имсол хушбахтона дастгирӣ кардан барои ҳамон иштирок каростем. худо хоҳад натиҷаи назаррас дар нишасти хабарӣ ҳамзамон намояндагони ҳарду ҷониб аз шароити иншооти варзишӣ ва дигар масъалаҳое ки имрӯз беҳбудиро талаб мекунад изҳори назар намуданд. масъулин гуфтанд он биное ки минбаъд бозии дастаҳо баргузор карда мешавад таъмиру таҷдид шуда, эҳтимол аст дар наздиктарин фурсат тамоми корҳо ба анҷом расонида шавад, то ки варзишгарон бе ягон мушкили омодагии худро дида дар мусобиқаҳо иштирок намоянд. бинобар маълумоти агентии оба ҳосанчӣ пагоҳ санаи 8 май дар шаҳри Хужан ҳавои офтобӣ пешгӯӣ карда мешавад. ҳарорати ҳаво рӯзона аз 33 то 36 дараҷа ва шабона аз 24 то 26 дараҷа гарм мешавад. фишори атмосферӣ 712 мм сумчаи симомиро ташкил дода, намноки ҳаво то ба 16% мешавад. шамол бошад аз самти шимолу шарқ 1-2 метр дар ҳар соне мевазад. бинандагони гиромӣ дар шаҳри хабар гузорише ки давоми ҳафта ба вихӯ мевасанд ва кормандони шӯъбаи иттилоотӣ омода ва манзурии шумо намуданд. то барномаи навбатӣ танҳисият ва хонобод бошед.